Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. Мо боша наворро оғоз мекунем. Шахсон ки аз Москва ва Московский област хоҳиши гузаштани граница дорем ва намедонем ки ба кӣ муроҷиат кунем, пас мо ба шумо одамони бабоварӣ, акай ғулом ва акай умедро тавсия медиҳем ки тӯли чанд сол мешавад онҳо дар ин соҳа кору фаъолият мекунанд. И бародаро шуморо аз Москва ва Московский област гирифта ба мошинҳои худ ба границаи Қазоқистон бурда меоранд. Мошинҳои и бародаро мошинҳои замонавӣ буда ҳамаи шароитҳоро доранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда ё ин ки ба WhatsApp ин номерҳо занг занен ва граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунен ва агар ки скидка гирифтан хоҳен, пас ҳатман аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занен. ҷангвари амрикоӣ Колби Ковингтон оиди ба Қуръон қасам хӯрдани Ҳамза Чимаев фикрҳояшро баён кард. Ин аблаҳ бо чеҳраи сагмонанд дурӯғ гуфтанро дӯст медорад. Ту аз ҳама ҷангвари непрофессионал дар таърихи ин ташкилотӣ. Ба ман нависонданд ки ӯ ба Қуръон қасам хӯрдааст. Бародар, ин кори хуб нест. Дурӯғ мегӯӣ ва боз ба дини худ қасам мехӯрӣ? Ин даҳшатовар аст. Бовариам намеояд ки ту ин корро кардӣ. Шумо метавонед ки аз Дана Вайт пурсен. Шумо метавонед ки аз Хентер Кембел пурсен. Ҳама ин вақт ма барои ҷангидан тайёр будам. Ма бо шодӣ муҳориба зидди Ҳамзатро қабул мекардам ва хайпи ӯро ба анҷом мерасондам. Бовариам намеояд ки ӯ шарм надошта дурӯғ гуфта истодааст, гуфтааст Ковингтон. хотиррасон мекунем ки шаби гузашта Ҳамза Чимаев ба Қуръон қасам хӯрд ки ӯ 4 маротиба муҳориба зидди Колби Ковингтонро қабул кард, аммо ин муҳориба баргузор нагардид. Акнун Колби Ковингтон муҳорибаи навбатии худро бо чемпион Леон Эдвардс мегузаронад. Оиди чиз президенти UFC Дана Вайт хабар дод, аммо худи Леон Эдвардс бо Ковингтон ҷангидан намехоҳад ва сабабашро гуфт. Ма ҳамчун чемпион аниқ ҳаққи овоз додан дорам. Барои ҳамин Колби дар муҳорибаи навбатии худ барои камарбанд намеҷангад. Ба роҳи тай кардаи ман назар кунен. Бинен ки ман чӣ роҳҳоро тай кардам то ин ки дар ин ҷо бошам. Ӯро Камару Усман 2 маротиба шикаст дод. Аммо бошам 2 маротиба Усманро шикаст додам. Баъд ӯ Масвидалро шикаст дод ва 1.5 сол бекор нишаст. Ӯ ҳатто ягон чиз наменавишт. Яку якбора нест шуд. Аммо баъдан ногаҳонӣ дар вақти вазнкашӣ пайдо шуд ва ба ӯ муҳорибаи унвонӣ доданд. Ин муҳориба ягон маъно надорад. ӯ бояд ба монанди ман сазовори муҳорибаи унвонӣ шавад, гуфтааст Эдвардс. ҳамчунин Леон Эдвардс гуфт ки аз Колби Ковингтон дида Ҳамза Чимаев бисёртар сазовори муҳорибаи унвонӣ аст. Мо бо Ҳамза Чимаев чанд сол якдигарро ба муҳориба даъват карда будем. Ба мо 3 маротиба муҳориба таъин карданд ва ман 3 маротиба муҳориба бо Чимаевро қабул кардам. Ана Ковингтон боша аз муҳориба бо Ҳамзат отказ кард ва барои ин кор ба ӯ муҳорибаи унвонӣ доданд. Вақте ки ман ин корро кардам, маро аз рейтинги UFC хат заданд. Барои ҳамин фикр мекунам ки Дана Вайт Колби Ковингтонро дӯст медорад ва ӯро пеш бурда истодааст, гуфтааст Эдвардс. Дар ҳақиқат дӯстон, UFC 3 маротиба муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Леон Эдвардсро расман таъин карда буданд. 2 маротиба Ҳамзат ба муҳориба баромада натавонист ва 1 маротибаи дигар Леон Эдвардс. худи шумо киро рақиби навбатии Леон Эдвардс дидан мехостен? Ҳамзат Чимаевро ё ин ки Колби Ковингтонро? Метавонед фикротонро дар комментария нависен. Мо боша мегузарем ба дигар хабар. ҷангвари бебохти тоҷик Нурулло Алиев шаби гузашта аввал тамринҳои худро нишон дод ва баъдан навишт ки ба наздикӣ хабарҳои хуб мешаванд. Ба фикри шумо дӯстон, ин хабарҳои хуб оиди муҳорибаи навбатии Нурулло бошад ё ин ки дигар чиз? Бояд гуфт ки худи Нурулло нақша дорад ки як муҳориба баъди моҳи Рамазон дар Амрико гузаронад ва баъд як муҳорибаи дигар моҳи октябр дар Абу-Даби. Ва ман фикр мекунам ки ин кор шуда метавонад, чунки Дана Вайт ҷангварони фаъолро дӯст медорад ва кӯшиш мекунад ки ба чунин ҷангваро доимо рақиб пайдо кунад. Ана ба худи Нурулло Алиев боша мо барор хоҳонем ва албатта ки муҳорибаи навбатии ӯро интизор хоҳем шуд. ситораи нави UFC Муҳаммад Мокаев гуфт ки барои чӣ дар муҳориба зидди Жафел Филё таслим нашуд. бисёриҳо ҳозир маро танқид карда гуфта истоданд ки ту таслим нашудӣ, аммо шояд ки ин чиз сабаб мешуд ва карьераи ту ба анҷом мерасид. ма ба ин одамон чунин ҷавоб медиҳам: ман хубтараш карьераи худро ба анҷом мерасонам аз оне ки таслим мешавам. ҳозир зонуи ман сахт дард карда истодааст, аммо агар ки ман таслим мешудам, қалби ман аз ин дида зиёдтар дард мекард. ҳозир ман роҳ гашта наметонам, аммо хеле шодам ки муҳориба ҳамин гуна ба анҷом расид, гуфтааст Мокаев. ба фикри шумо кори кардаи Муҳаммад Мокаев дуруст буд ё ин ки дар чунин ҳолатҳо ҷангвари касбӣ бояд ки таслим шавад?
фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. То боздид хонобуду сарбаланд бошен. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд, ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. Ин реклама нест дӯстон, ин тавсияи мо ба шумо аст. Чунки агар шумо аз ин мағоза ягон либос харида аз номи канали мо Паҳлавон теҷа гап занед, пас онҳо шуморо боз бепул ҳиҷома мекунанд. барои ин чиз худи ма кафолат медиҳам, ки шуморо ҳиҷомаи бепул мекунанд. агар ки аз номи канали Паҳлавон гап занед, шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрипидшуда.